26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рӯшон бинои замонавии прокуратураи ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. Бинои нави прокуратураи ноҳияи Рӯшон сеошиёна буда аз 11 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, таҳхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Сохтмони бино соли 2023 дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида дар муддати 2 сол бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд карда шуд. Ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки ба хотири таъмини кормандон бо ҷойи зист дар ошонаи сеюми бино 4 ҳуҷраи истиқоматӣ бунёд гардидааст. То имрӯз кормандони прокуратураи ноҳияи Рӯшон дар иншооте фаъолият мекарданд ки ба талаботи замон ҷавобгӯ набуд. мо кормандони мақомоти прокуратура ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди даҳҳо биноҳои хизматию истиқоматӣ бо техникаи криминалистии маишӣ ва лавозимоти зарурӣ ҷиҳозонидан изҳори миннатдорӣ менамоем. бинои нави прокуратураи ноҳияи Рӯшон новобаста аз он ки дар як ноҳияи дурдасти Кӯҳистон ҷойгир шудааст, бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат ва роҳбарияти прокуратураи генералӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат бо тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ ва техникаи муосир сохта шудааст. ин ҳадияи пешвои муаззами миллат дар арафаи иди ваҳдати миллӣ ба кормандони прокуратураи ноҳияи Рӯшон тақдим гардид, ки боиси сарбаландии мо гардида моро водор месозад ки бо истифодаи тамоми имкониятҳо, дониш, маҳорат ва нерӯи худ бо меҳнату софдилонаю содиқона сиёсати созандаву бунёдкоронаи сарвари давлатро амалӣ намуда ҷиҳати таъмини волояти қонун, тартиботи ҳуқуқӣ ва пешгирии ҷинояткорӣ саҳми босазои худро гузорем. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муҳайёгашта дар бинои нав ва суҳбат бо кормандон таваҷҷӯҳи онҳоро ба тақвият бахшидани фаъолият барои назорати риояи қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ ҷалб карданд. мавриди зикр аст ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар барои кормандони прокуратура дар шаҳру ноҳияҳо тариқи бунёду ба истифодадиҳии биноҳои хуштарҳу замонавӣ марҳила ба марҳила имкони созгори фаъолият фароҳам оварда мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот баҳои баланд дода онро тӯҳфаи ҳукумати кишвар дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 28-солагии ваҳдати миллӣ арзёбӣ карданд. сарвари давлат аз кормандони прокуратура талаб намуданд ки ба волояти қонун арҷ гузошта вазифаҳои хизматии хешро содиқонаву софдилона дар назди ватан ва мардуми кишвар анҷом диҳанд.